Ассалому алейкум дӯстон, шумо дар шабакаи нокаутиҷӣ қарор доред ва мо дар ин видеоролик соати чанд ва аз куҷо тарзи бепул тамошо кардани муҳрибаи Аъзам Ғафуров Сарварҷон Ҳамидов гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шуда лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. аллакай ҳамин рӯз дар шаҳри Грозний дар Колизеи турнири Эсия 138 баргузор мегардад, ки дар прелимҳо яке аз ҷангвари тоҷик дар вазни сабуктарин Аъзам Ғафуров бо ҷангвари қирғизистонӣ Қожакбар Тошхоҷаев набарди худро баргузор мекунад. Ин турнирро аз куҷо ва соати чанд тамошо кунем? Худи турнир дӯстон соати 14:00 бо вақти Москва ва бо вақти душанбе бошад соати 16:00 оғоз мешавад. Ҳамагӣ дар турнир 16 ҷуфт муҳриба баргузор мешавад. Муҳрибаи Аъзам ва Ҳоҷакбар ҷуфти чорум мебошад. Бародармон Аъзам тақрибан соати 15:30 ё соати 16:00 ба вақти Москва ба майдон мебарояд. Турнирро аз куҷо бепул тамошо кунем? Варианти якум ин саҳифаи расмии ташкилоти ACA мебошад. Нархи тамошои як карт 199 рублей мебошад. ба саҳифаи PPV ACA MMA ворид мешавед ва карти бонки худро насб месозед ва пас аз он ба пуррагии турнирро тамошо карда метавонед. Агар шумо тамоман бепул тамошо карда нахоҳед, пас аз саҳифаи расмии Telegram канали Knockout.tg даромада тамошо карда метавонед. мо ҳамеша кӯшиш мекунем ки силкаи турнирро пеш аз саршавии турнир ба шумо дастрас кунем. Силкаи Telegram-и Knockout.tg дар описанияи видео ва ҳам дар комментария закрепишуда қарор дорад. ҷангавари дигари тоҷик Сарварҷон Ҳамидов, ки дар курномаи худ бох надорад, ҷанги навбатии худашро дар турнири навбатии UAE Warriors 28 дар шаҳри Абу-Даби, Дубай баргузор мекунад. Сарварҷон дар курномаи худ 12 ғалабаи бебох дорад. рақиби Сарварҷон Фабрисио Сарраф аз мамлакати Бразилия мебошад. рекорди Фабрисио 29:9 мебошад. ба Сарварҷон дар ин муҳриба ғалабаи дурахшон лозим аст ва эҳтимоли зиёд аст ки баъд аз ин муҳриба шояд ӯ дар яке аз ташкилотҳои он тарафи кураи замин, яъне амрико баромад кунад. муҳим дар ин муҳриба худро бо формаи беҳтарини варзишӣ нишон додану ғалаба кардан. худи турнири UAE Warriors соати 17:00 бо вақти Москва ва бо вақти душанбе соати 19:00 оғоз мешавад. бинобар аз сабабе ки ин турнир дар Абу-Даби баргузор мешавад, ҳеҷ гуна шабакаи телевизионии Федератсияи Русия пешкаш намекунад. аз ҳамин хотир силкаи пахши мустақими муҳрибаро танҳо аз саҳифаи расмии Telegram канали Knockout.tg дастрас карда метавонед. чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, силкаи Telegram дар комментария закрепид шуда. ҳамчунин дӯстон, худи ҳамин шаб мо шуморо турнири UFC Колумбус интизор аст. тамошо кардани турнирро ба шумо тавсия медиҳам, чунки шахсан худи ман ҳамаи турнирҳои UFC баргузор мешударо ба таври мустақим тамошо мекунам. дар турнири UFC Колумбус 4 ҷангвари кишвари Рус набард мекунад. Аскар Аскаров бар зидди Кай Кара Франс, Вячеслав Боршев бар зидди Марк Дикеси, Илер Латифи ҳамдастаи Ҳамзат Чимаев бар зидди Алексей Олейник ва Алиасҳаб Хизриев бар зидди Денис Тюлюлин. дирӯз маросими рӯ барои ҷангварон хубу хотирмон гузашт. турнири UFC бо вақти Москва соати 1 шаб оғоз мешавад. силкаи турнири UFC-ро низ мо дар Telegram-и худамон дастрас мекунем ва пас аз муҳриба бошад дӯстон, боз набардҳоро мепартоем. аз ҳамин хотир ба Telegram мо обуна шавед ва пайгири хабарҳои нав ба нав бошед. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед. то видеоролики навбатӣ, хайр.